ассалому алайкум бачаҳо, ҳама каса саломатӣ хубай, кору боротон хубай. Бародаре ки дураи ватан ҳастен, шумо хубен, тинҷан худо соз бошен. Ирӯз 24 феврал соли 2024 ҳазор рубл 118 сомонӣ шумо дар канали Auto TV қарор дорем. ирӯза навор дорем. мошинҳои чотка, хонаҳои фурӯшӣ қабул кардем, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз ҷумла BMW 5, Opel Astra F, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Chevrolet Cruze дорем. хулоса навор чоткаҳай Mercedes Benz дар кузови 190 ам ҳастай. баҳри шумо навор бениҳоят навори зуд шудага, тамошо кунед. фақат ҳамин лайкҳоро бизанед, дар канали ма подписатсия кунед бачаҳо. качесвара баланд кардан навора бодиққат гӯш кунед, поделитсия кунед бачаҳо. поделитсия дар ҳамин канал подписатсия кардем ку бачаҳо. вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешавед. дар комментария ҳатман нависем, барои реклама муроҷиат кунед. имо ватсап мо реклама мекунем, эълона сар мекунем. бародарҷони хабари хуб, дар город Подольск касе ки зиндагӣ мекунад ҳамун тарафода рақамҳои +7 999 ватсап ями акай регистратсия мекунад 3 моҳа 7000 рубл. касе ки аз номи канали мо гап мезанад Савдо ТВ арзон мекунад бачаҳо. сена арзонай 3 моҳа гарантия қатъӣ дани базад ҳастай бе камбудӣ акамон беҳтарин одамай марамат занг бизанен, аз номи канали мо бо арзонтон мекунад. регистратсия 3 моҳа бачаҳо. пожалуйста марамат занг зан. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ бародар азиз. Mercedes Benz дар кузови 190 ҳастай ки инами краска намихе ҳолат. ноҳияи Шаринав мерен мехаренаш. суриш 90, моторш павука ширбачо, коробкаш механика, гази бензин, балонош 70%, документош тамом шудага, нестай документ, без документ, краска соз дидесен ҳолаша чӣ хелай дар рӯи экрани шумо дӯстон азиз. 18000 сум мега нақша бо савдо ҳам дорад. мотор камтара корам дорад сонагӣ. яъне қас ҳастани инами ҳолат хулоса фурӯхта мешавад. рақамҳои телефонам мондагем 918 ёки WhatsApp 882. занг биза, аз номи канали Auto TV муроҷиат ка арзонат мекунад. набора бодиққат бачаҳо маълумотош қати гӯш кунед. ами кадом мошине ки маъқул мешавад занг бизанед, барен бахаренаш. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ин мошина Chevrolet Cruze меган, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. нигоҳ кун мошинчара дам бигир. солиш 2010 сол 70000 сомонӣ нархша гуфтан бо савдо дора. мошинча бениҳоят мошинчаи зур, асон тоза кай хулоса касе мехара пушаймон намешавад. старт-стоп, дарҳо отпечатка палса қатӣ, гази бензин автоматикай бо мотор 1.8 мехаридаги одамо маромат занг бизанед, маслиҳат кунед. документош қайки то 11/11/2024 ҳастай. метавонед занг бизанед. рақамҳои WhatsApp ахираш 49 дорад. муроҷиат кунед, маъқул бошага бигиред иншоалло. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузови караван. инами мардоро мошинча дар ноҳияи Фархор қарор дорад. солша 1997 меган. гази бензин, мотор 1.6 механика, краска тоза, мошинча састаниш чотка, аккумулятор пачка, мотор тоза, соз зури бад, краска нав пачка, балонош ҳам зури бад хулоса, балонош 100%, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай. 40000 меган бо савдои хубам дорад. рақамош амондем, занг мезанед, маслиҳат мекунед. аз номи канали Auto TV муроҷиат кунед, камтар арзонам мешавад бачаҳо. ҳамин нафаро ки харидори конкрет нен занг бизаненда барен бигиренш бардар азиз. агар ҳам хонаҳо, мошино, замино шумода бошад дӯстон, метавонед роҳӣ кунед мода ки номеро дар аввали навор мондагем ки дар охири наворам ҳастай. метавонед муроҷиат кунед, иншоалло ҳаракат мекунед дар YouTube канал, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта бигузоред иншоалло бардар азиз. састани мошин чотка бачаҳо. худам камера кастам. ами мошинчара рӯси мошинбозор рафтем ба хотири подписчикое ки хоҳиш кардан. ами хеле навор кардем худмон баҳри шумо.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Vectra A ҳастае ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. Солша меган 95 сол, 21 000 сум нархаш. Мотори 1.6 простой, коробкаш механика, гази бензин. Рақамои 91 96 ё ин ки +7 занг бизанед, WhatsApp да муроҷиат кунед. Краска нав 4 балон 90%, 1 сола ҳуҷҷат дорад. Дарои пеш электропакет, хулос ҳамаш созай. Касе мехара конкретни харидори аниқ бошад, агар занг бизанед, муроҷиат кунед, муомила мекунем. Меган не ки фақат бачаҳо беҳуда занг назанед. Агар шумо дар Русия ҳам бошен, метавонед занг бизанед, мақсад мегира, хонатон мебара, мефурӯшад шумо. Хулоса мошинча тоза, чотка, фасон хушракай. Аки хеле мошино и состояние камай ба ҳам хотир касе метавона ами голоза гӯш кади ҷошта бара бигираш. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira B. Любители Zafira амҷаин тамошо кунед ки ноҳияи восе мерен. Солаш 2007 сол. Нархша 75000 сомонӣ мега. Бензин холӣ, мотор ДВД 6 скорса меганша. Коробкаш механика, бо савдои хубам дора. Ҳуҷҷатош 10 моҳай, яъне ки оинаош сия, тонировкаш 1 сола ҳаста ширвачо. Зангават карда бихаренаш мақул боша. Агар 75000 сомонӣ, салон тоза, мошинча барои такси ҳам бениҳоят удобин азиз. метавонед занг бизанед, муроҷиат кунед. рости дар комментария баъзе меёнас акаи хеле гап мезанӣ, акау хеле гап мезанӣ. Бародарам, мо блогери халқием бародар азиз, медонен. Ами хеле адабишам намегирем. мо давлатӣ нестем охи, просто ами худмон ба худмон кор мекунем. яъне ҳамуди гап мезанем ки мардумда удобни бошад. Медонем шумо. мақсад прямой да. муомилаи соз конкретни гап мезанем, мардум бифаҳма чӣ гуфтастем. ҳамин хеле мошино шумо да боша, агар роҳӣ кунем бачаҳо, ҳаракат мекунем, дар ҳамин наворо гузорем, дига ҳоҷат ба мошинбозор рафтанам нестай, фикр мекунам. ҳамин канали мо шикри худо ҳар рӯза савдо шаша мошино 50 60 70 80% мошино савдо шаша иншоалло. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Nissan Versa ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор қарор дорад бародар азиз. нархша мега 65000 сомонӣ. солаш 2012 сол, бензини холӣ. мотори 1.4 автоматика дӯстон, 10 моҳа ҳуҷҷат дорад. рақамои 95 мондем, WhatsApp доранд. 060309 занг бизанед. аз номи канали Auto TV муроҷиат кунед. худо хоҳад арзонтон мекунанд камтар. 2012 сол марамат, зангават ка маслиҳат кунед. агар ҳамин навораи мо шумо да маъқул боша, агар дар комментария ҳатман нависен Auto TV ба пеш 5 плюсара биҷиқенда ҳаракат кунед ки ҳамин лайкора бизанед, ҳамин навор фидализа шаванд. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 ҳастае ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша мега 26000 сомонӣ. камтар расходш кардаен ҳамин мошинчада, хулас фурӯхта мешавад. коробкаш механика, бензин, гази евро 4 додагӣ. рақамои телефонам мондагием баҳри шумо. марамат занг бизанед, маслиҳат кунед. 07 чотка. ва филми солаш 2007 ё 2008 солай, чунки мо солша чӣ накардем, хеле напарсидем, фаромӯш кардем ки бипарсем бачаҳо дар вақти навор кардан. ҳамеора худмон навор кардем дар мошинбозори шаҳри Кулоби, ноҳияи восеи Фулбук. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ бародар азиз.
BMW 5 ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. Солаш 1989 сол. Чоткай бад галдага бачо. Мотораш 2.4 турбо. Дизеле бо коробкаш механика 25000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. Мотор 2.4 турбо шер бачо. Солаш 89 сол. Рақами WhatsApp 939 да занг мезанен. Маъқул боша мегирен ша. Мошин на ходовай номерош кӯҳна мега ба ҳамин хотир намондан. Ходовой 50% алишам мешава. Ягон мошин нормалӣ боша агар мақсад вариантаи худтона пешниҳод бикунен, муомила мекунем, маслиҳат мекунем. Забона туғри гирифт, мақсад алишам мекунем писанд. Бачако, пабратски ҳамин наворда ҳозир лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. ҳамин навори мода як рӯз хона, як рӯз мошин ё ин ки ҳамин як навор ҳам хона, ҳам мошин мешава. Чихеле ки ҳозир далчи бо тамошо кунен хонаҳоай. Хӯшай ҳаматон пабратски ҳамин наворда лайк биза, подписатсия ку. барои реклама муроҷиат кунен. Аз кадом маркаи хонаҳо мошина шумода маъқулай мо пешниҳод мекунем иншоалло. Замин, мошин, хона боша рӯй кунен, рекламаш мекунем мо шумода. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ ҳастай. 11 сотиқ замин дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула меган дӯстон. ин ҳамин хонача. шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула, павароти Шоҳанбарӣ меган. кӯчаи Боғистон. аз Душанбе 5 километр раҳ масофа дорад. ҳаминқадр дурай метонен 3 нафар 4 нафар бародаро ҳамин 11 сотиқ замина бигиренда мақсад чӣ кунен? Тақсим карда 3 сотиқи 4 сотиқи зиндагӣ карда бигарден. ака маненима барои шумо ҳамия дӯстон азиз, чунки ҳозир бениҳоят нархи наво беҳад қиматай. участкам айрӯи миллион қимат жайга бачаҳо. хеле арзоноша мо ака ҳаракат мекунем ки бари ҳамо тамошобине ки ба ҳамон хотир моро тамошо мекунанд бимонемш. обсвет дорад дар наздикии мактаб, масҷид, стадион ҳастай. нархша 120 000 сомонӣ меган. бо савдо ҳам мешава, муомилаи хубам дорад. рақамаи телефон 911 13 56 56 да занг бизанен, маслиҳат кунен. ина раҳ бародар азиз, мақсад кӯча, баъд раҳ мешавад, мардум зиндагӣ дора, ҳақ ҳамсоя, шароитҳои соз фасон зиндагӣ мекунӣ мегардӣ. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. мағозаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҷайҳун даруни бозор дай бачаҳо. даруни бозорда касе ки бизнесмен шиданиянд, яъне ки шавқу ҳавасу рағбати савдо кардан дорен, марамад ина дар ноҳияи Ҷайҳун даруни бозорда қарор дорад. нархиш 30 000 сомонӣ. дарозиш 5.4 бачаҳо. инами мақсад комнатача. рақамои 906 ё ин ки 937 телефони дастӣ ё ин ки +7 WhatsApp дора. рақамои Русия метонем муроҷиат кунен. маъқул кишида боша агар занг зада маслиҳат карда барем бихаренаш. масъалаи монтаж, об, свет ин тарафҳо камбуд надорад дӯстон. ина сертификат, ина ҳуҷҷату далели ҳамин мағоза, шаҳодатномааш метонен зангават карда бихаренаш. сеюм эълони ирӯза бачаҳо. ассалому алайкум мардуми хонафурӯш. ман хона мехарам мега ё ки сексия ё ки временка ҳам боша мехарам. фақат ай тарафҳои ноҳияи Данғара, тарафҳои Себистони Данғара боша мега мегирем мефрестам. касе ки дора марама занг зана. инами номером рақамои 003 557 088 WhatsApp дора дӯстон. касе ки ам хеле хонаҳо дора, яъне ки временка, барак дорад ё ки замин дора ё ки сексия дора, ҳамин тарафҳои ноҳияи Данғара, Себистон, ҳамин акамонда WhatsApp да бинависен мехарам. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Нуристон мега. 3 комната 8 сотиқ замин масоҳат дорад. 70 000 сомонӣ мега. об свет ҳастай. анака масъалаи светш бачаҳо доимӣ ҳай намебарад тамоман, барое ки аз тарафи беморхона ҳамин деҳа чӣ мегирад? Свет мегирад. именои ҳамин хона худашако. агар хато кунам, именои хона ҳамин соҳибхона гуфт ки мақсад ҳисоби ҳамин беморхона ҳамин чӣ мегам? ҳамин деҳа свет мон бесплат чӣ ҳама вақт ҳастайда, хомӯш намешавад. касе ки мехара марама занг зада бачаҳо маслиҳат кунед.
баъдан боз ҳамин хулашка бачаҳо як заминам дора дар шаҳри начо туан маслиҳат кунед. алишам мешава бо панҷум хонаи фурӯшия тамошо кунед ки хонаи фурӯшия аст дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабӯз 7 сотих 6 комната хона ба хишти пухта вардоштагӣ. дӯстон ина нигоҳ кунед чӣ хелай, яъне ки кирпичи пухта қадӣ вардоштагӣ. кухни ҳамом дар дарунаш ҳастай, об светам дорад, ҳаққи ҳамзоя зиндагӣ дора, документош 100%, ремонт коробка. инами қадар мақсад вардоштан дарунша ремонт кардагинестан, метавонед занговат карда бигиренеш. рақамоша мондем бачаҳо 992 988 64 85 11 ватсап дорад, занг задан маслиҳат кунед. 240 000 сум мега бо савдо ҳам мешавад. бачаҳо ҳамин навода лайк намонда бошед, ҳозир лайк монед. боқӣ дар амони худо. хайр.